Банда соли 2022 фарзандамон дар факултаи шарқшиносии Донишгоҳи давлатии Хуҷанд бо номи академик Бобоҷон Ғафуров таҳсил мекард. Бо даъватамон иҷоба намуду ба аскарӣ, ба қувваҳои мусаллаҳ пайваст. Бо тақдири Худованд барои ҳимояи ватан, барои ҳимояи марзу бум, барои ватану миллат, барои ҳимояи марзу бум ҷонашро фидо кард. Суҳбат кардан муҳтарам ҷаноби олӣ мушкилтар аст, чунки фарзанд аст, нури чашм аст, меваи дили инсон аст. Аммо ман ба он фахр мекунам, ки фарзанд барои ватан, барои миллат, барои кишвар ҷон дод. Саломат бошед. Ҷояшро Худои таоло ҷаннат гардонад. Фақат маро ҳамин тасаллият медиҳад, ки муҳтарам ҷаноби олӣ ҷавонмардона, шарафмандона, бо номи нек аз ин дунё рафт, на ба монанди он ҷавонҳои гумроҳе, ки дар хориҷи кишвар, дар ватанҳои бегона барои манфиатҳои дигар қавм ҷон дод истодаанд. Аз ин таассуф мекунам ва бисёр афсӯс мехӯрам. Ва барои шумо, муҳтарам ҷаноби олӣ, ҳамчун ходими дин ваъда медиҳем, ки боз аз ин суханҳои пурмуҳтавои шумо хеле натиҷаҳо гирифтем ва боз хизмату масъулияти худро дучанд мекунем ва барои шумо дар ин масъулияти бузург, ки роҳбарии давлатамонро доред, муваффақият, музаффариятҳо аз Худованд хоҳем. Ҷамоати деҳоти Ворух 3-4 соли охир аст, ки дар ҷумҳурӣ як аввалин шуда нақшаи даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳро иҷро мекунанд, мисли вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Аҳсан, офарин, ман мефаҳмам. Таъзияи моро қабул кунед.